дар доираи бозиҳои даври дуюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ, клуби марказии варзиш Артиш аввалин бозии худро дар мавсими нав баргузор намуд. ҳарифи артишиҳо дастаи Регар Тадази Турсунзода буд. Ин вохӯрӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи мизбонон ба анҷом расид. муаллифи голи ягонаи дидор дар дақиқаи 33-юм Иззатулло Рӯзиев шуд. дар нимаи дуюми вохӯрӣ ҳарду ҷониб имкониятҳои голзанӣ доштанд, вале онҳоро истифода бурда натавонистанд. ҳамзамон дар доираи даври мазкур дастаи Равшани Зафаробод ба меҳмонии тими Хуҷанд рафт. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон сурат гирифта, бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи дастаи Хуҷанд ба анҷом расид. дар қисмати аввали нерӯсанҷӣ футболбозони ҳарду даста натавонистанд ҳисобро боз намоянд. дар нимаи дуюми бозӣ Саидтараш дар дақиқаи 57-ум автогол ҳисобро боз кард. Манучир Аҳмадов ғайри чашмдош тӯбро вориди дарвозаи худ намуда бартариро бар ҳарифон дод. дере нагузашта легионери рус Сергей Сканян дарвозаи Равшанро рахна намуда ҳисобро 2-0 намуд. голи охиринро Ҷаҳонгир Эргашев дар дақиқаи 78-ум ба самар расонид. Я думаю, мы с самого начала имели преимущество, имели голевые моменты, просто не реализовали их. Во втором тайме чуть-чуть подкорректировали, чуть-чуть игру убыстрили и смогли выиграть этот матч. Футбол на этом и строится. Нужно реализовывать моменты, чтобы потом иметь какие-то менять какую-то игру или что-то. Когда не реализовываешь, тогда соперник более играет дисциплинированно, более компактно. Поэтому, когда забили, тогда появились еще больше моментов. И я думаю, мы заслуженно выиграли. бо гузашти 2 давр бошгоҳи Истарафшани шаҳри Истарафшан бо дарёфти 4 хол зинаи аввали ҷадвалро касб мекунад. Хатлон низ бо дарёфти 4 имтиёз мақоми дуюмро касб кардааст. Равшани Кулоб ҳанӯз имтиёзе ба даст наовардааст. Истиқлол бошад бинобар иштирок дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо бозиҳояш ба таъхир гузошта шудааст.